ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма, занҳои азиз, ҳама каса созен, хубен. Барои шумо наворҳои беҳтарина пешкаш кардистам. Тӯй рафтем дар ресторани Дидор, бо барои шумо навор кардам дӯстони азиз. пахтапазам астай, ҳамаш барои шумо. Духтару тамошо кунен. чизе ҳаст бо фикрутона дар комментария нависен, лайка фаромӯш накунен. дӯстони азиз, пеш аз навора сар кардан барои шумо як кори беҳтарина барои подписчикон меёфтам ки коре ки дар хона нишаста кор мекунен бо ҳамроҳи апай Нигораҷон ҳамаро осон мефаҳмона. командаи калон дора, корш пеш рафтистай. ай ҳама кори осонай духтаро бо тариқи интернетай маблағҳои калона ба даст меёранд. ойликошон беҳад баландай. дар як сол 2 бор харид мекунен, тамом 6 моҳ. пас тамоми чиз худаш дорай компания ва аз забони худшон бифаҳмед. салом бонувони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен ва хонаобод ҳастен. ман имрӯз ҳамаи шуморо ба компанияи Атоми, яъне корейские компания ба кор даъват мекунам. мана имрӯз ман борома аз компанияи Атоми гирифтам духтарако. ҳозир ман дар бораи кори компанияи Атоми камтар ба шумо маълумот медиҳам ва баъдан дар бораи маҳсулотош. кор дар компанияи Атоми қин нест духтарако. ҳамаи шумо аз оҳдаи ин кор баромада метавонед. дар компанияи Атоми ҳар моҳ харид кардан ҳатмӣ нест. шумо аз вани намеғалтед, балҳои шумо намесӯзад. дар як сол танҳо 2 маротиба харид мекунеду халос ва танҳо 2 одама таги дасти худ регистратсия мекунеду халос. ва бо ҳамин 2 линия шумо иншоалло ки ба пеш меравед. яъне ки як одам тарафи дасти чап, як одам тарафи дасти рост регистратсия мекунед. ҳамин 2 линия қатъи маошҳои хубе дар баромада метавонед. ва ин ҳамин хел маҳсулотҳои качествени беҳтарина харидорӣ карда барои здоровӣ, барои саломатии худ истифода мебаред. ман тӯли 8 моҳ шуд ки дар компанияи Атоми кор мекунам. алҳамдулиллоҳ ки ман ҳозир маошҳои хубе мегирам. баъдан маошҳома дар як тараф суратча мемонам. иншоалло ки мебинед. мана ин набор абсолют аст духтарако ва ана ин хемахим. ана ҳамин 2 маҳсулоти номери 1 компанияи Атоми мебошад ва бо ҳамин 2 маҳсулот компанияи Атоми дар бозори ҷаҳонӣ ҷои якума гирифтагӣ аст духтаро. мана ин набор абсолют мебошад. набор абсолют барои ухажват кардани лицо духтарако. яъне ки мо бонувон ухажват кардани рӯи худро бениҳоят дӯст медорем. мана ин духтарако, ин крем сифати маҳсулотош дар дараҷаи олия духтаро. чизе ки мехарем фоидаи худтонай. дору, крем, ҳамаи чиз дора. духтаро номерои апай Нигораҷонда нависен, кора пеш барен, комментари дар силкаи группаи ватсап шуна мемонам, закрепит мекунам, дароен прямои ватсап шо медроен, кора пеш мебарен. духтаро ҳозир нав занҳо фаҳмидиян ки соҳиби хонаву дар бо тариқи интернет кор мекунен, соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. шумо ҳам метонен духтаро. در این روزی مبارکی خاندان همه شما خوش رمضان عزیز و فکر میرسن برای بله برای نیتوی پدر، برای آرزوهای شیرین پدر ترا میگویم که نمک در کامها شیرین‌تر از شهد و شکر گردد. جگرها خوب شود تا یک پسر مثل پدر گردد. پدر از شوخی در کودکی دستی پسر گیرد. با امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد. духтаро ҳофизаш ҳаётои муминова буд. сини ҳофизора сёмка накардам, каданӣ будам, бо дидам пури одам рақс доранд. ҳай иҷоза напурсида як одами дигара чӣ хела дар интернет мемонӣ, барои ҳамин фақат стола محمد بانو چون آموزگار هستند، استاد هستند. با کمال ماموریت روی صحنه زیبا اپای محمد را دعوت می‌کنیم.
бемураббӣ зери гардун мӯътабар накор шудан моҳи наво рафта рафта чарх ҳолат. духтаро омадем ай тӯй шабд тӯй тамом нашуда мо хестем барое ки шабд уже соат 9 шидеста буд хестем хати очам рафта будам тӯи хештабор буд омадем инҷа да бома самбуса бояд мекардам барои маърака дорем золаи самбусаро гирифтем равған кардам холодильник дамондам инаки саҳарш ма тайёр кардистам самбусара барое ки маърака меравам абеда хонаи очам да маъракаи барои гузаштагии падарам маърака мекунем духтаро иҷа да чиз самбусара ма рецептша 10 бор дар каналам ҳаста нишон додагиам оз ма бо рецептша дар экран менависам бубинен осонай тарзи тайёр куниш об намак разрыхлитель орд тамом оддияй хамиртона сахти бад нашӯрен агар сахт шӯрен хали резонаки сахтак мебиёяд вақте ки сустар бошӯрен тунукнида бо амихел мягки резонак мебиёяд равғани гов қатӣ кардам равғани гову алеи нами рӯғани обични қатӣ аралаш кардам озима тарзи печондана бо нишонтон медиҳам инаин як намудай баъд ба чойник қатӣ мекунам ҳам хеле хушрӯ мебиёяд самбусаҳо дамаки хали самбусаҳои закасной боре мебиёяд бо ба вай нишонтон медиҳам и обичнишай хай фаршашами гӯшта реза кардам пиёзам реза кардам майда мурчу зира тухми гашнич куфтагӣ ҳамаш намихел намак фаршда тесташа як рӯз пешакӣ бегаҳиш кардам амихел маразелникда не поёни холодильникда мондам барое ки яхи бад накуна оддияе тесташ духтаро ягон ҷои секрет надорад дар канал чанд бор ҳаста акки саросима будам бо ҳами қашам гуфтам барои шумо навор кунам ки чӣ хел печонданша як намуд печондане ки нами самбусаҳои фасони закаснои боре мебиёяд ями тухм зарди сафедиш якҷоя ҳай зарди холӣ нестай ҳардуш якҷоя ҳай ба болоша ами кунҷит дошта бошен сиёдона дошта бошен кадомиша барои ороиш ма сиёдона кардам намихел духовкада мемонам мепаза ина духтаро самбусаҳои ба маззаи амихе тесташ резонаки хушрӯ омадагия бинен рӯғани говша зиёдтар андозен чем рӯғани алейнаша барое ки рӯғани гов бо резонактар мекуна хушрӯ хеле резонакша хушрӯ мекуна ина духтаро қабатоша маълума самбусаҳои дамаки хушрӯ мебиёяд иам бо як секрети печонданай барои шумо нишон додам пешкаш кардам рецептиш оддияй дар экран навистагияй бинен тайёр мекунен раҳмат духтаро барои дастгириётон барои суханҳои нағзтон иншоалло навораи оянда бо озима маъракара чизоша мепартон пухту пазоша иҷада эклер кардистем қати арусак созай пирсиденша ҳамин моҳшай бояд таваллуд куна иҷада эклерам дар каналам чанд бор рецептш ҳаста ма силкаи ҳами видео эклера ҳози подписчикои нав мепирсен ма шумода дар поён чӣ мекунам силкаша закрепид мекунам кадомеда ки рецепти эклер дар корай анаму силкада дроен тамошо кунен ай аввал то охирша эклер ҳастай пухтанаш ма иҷада аввалш сёмка кардани набудам тез гуфтам бикунем дер меша меҳмон мебиёя бо гуфтам хай кам таракша бо барои шумо навор кардам эклерам осона 1 стакан обда ма 1 стакан бо ҳами хел орд мегирам ба ҳамун стакане ки об гирифтам ба ҳамун стакан орд мегирам 1 ами сантиметр камтар ордша стакан пур обай 1 стакан 1 сантиметр камтар ҳамун стаканда ордша мегирам тамом 1 қошиқча шакар кам тарак намак маргарин 100 грамм нами маргарин 200 граммай мубайнша мебирен 100 граммша мегирен болои газда да каструли нержавика меҷӯшонен меҷӯша ҳамаш орда аралаш мекунен хай видеора бинен бо мефаҳмен осонай дар ҳарорати 250 градус ма то дам кардани ҳами эклеро духовкада мемонам баъд 200-ш мекунам бо пасттарш мекунам
хеле суб сархак шава ва бигирен. Вақте ки агар хеле розвича боша бигирен, объемуш бо обратно мефроя. Сахта киши дига намефроя. И як намуд эклерои дарозакай бо инами хел насадка хати бо гул мондистам. Кадоми насадка надора ба қошиқ бимонен ҳам ха хуш руак мепаза. Намефаҳмени чи ба қошиқ мегирен мемонен вай мепаза хали ранги гул мебиёя. Насадка надошта гиёда. Хай дошта бошем бо иним хел ранги нима мекунен хушрӯ мешава. Баъд ҳами ҷое ки хали буромадаги дастона тар кунен нукакуша маҳкам кунен ки хали тезда ҳамҷаш сарх меша қоқ меша. ина духтаро осонакай пухтанаш. Як бор ами видеоли ман поёнда мемонам тамошо кунен. Ҷас арӯси ма будем бояд меҳмонон меомадан ма бо гуфтам домашний чизако пухтай арӯсака бо хай эклер пазем. ина ҳамҷоз мондум дар мобайни духовкаҳай. Ҳамин духовкам хай маъқулай ма хушрӯ мепаза ҳамаи чиза листош калон калонай. Чанд бор нишон дода будам дар видеом духовка бекоай туркияй бе ҳад чизора хушрӯ мепаза духтаро. касе ки духовкаи амхали нағз мехоҳа хариданӣ боша пурсидагӣ биден дар комментария чӣ намуд бигирем анами хел беко бигирен беҳад хубай. ина духтаро суб сархакш кардам камтар гузарондум ша барое ки майҷа бо салатам кардаиста будам. инам хел қаймоқи файзи расул 45% бо ҳамроҳи варёнка ҳам хе ба венчик мезанем ша дарунашда крем пир мекунем. ина бинен дарунша ма ба барое ки иҷа ман насадка дорум дар хонаи худам буд насадка иҷада набуд. ҳам хел дарунша ба корча шикоф кардама крема дарунашда пир кардам. ҳам хел бамаза мешава ҳами эклер. болоша метонен сахарни пудра кунен метонен глазур кунен фарқ надора. ина ма ҷем кардам ҷеми малина кардам. инам хали тайёр глазур ҳастай ҷемам тайёра. ҳам ҷеми малина кардам ҳам глазур кардам шоколадни беҳад хушрӯй бамаза мешава. духтаро и эклер бо беста ҳами хел питатса мекуна бамаза мешава. шам хе буридам дарунша пур крем кардам. аллакай чанд таша хӯрдам бинен дар рӯзако кам мондай. иҷа гӯшбирон дохтан ма барои шумо камтар навор кардам. гӯшбирон ҳами хел гӯштора аввал меандозан рӯғани таспонда камтар жарид мекунем барое ки обуш қоқ шава худаш маълум мешава жарид шудак. баъд боқимондае ки маҳсулоташа меандозем болгариву пиёз помидор барои сочни шуданаш. духтаро касе ки намедонист барои шумо кадом медонист бо нағз ки и барои одамои намедонистагӣ. духтаро кам кам навор кардам ки ҳами гӯшбиронам ҳар кас бупухта наметона.
ҳами вақте ки ҳамаи чизоша медозӣ я таф метӣ паст мемонӣ тушид меша ҳамаха ба бамаза мешава лекин ҳами вақти ози гӯшта анамха жарид мекунед ҳамаи обуш қоқ шуд баъд чизоша медозӣ камтар таф метӣ ба пасташ мекунӣ ҳами хел хушруба мепаза осонай тарзи пухтани ҳами гӯшбирон касе ки бо метона беҳад хуб ки бо лаззат пухта метонанд ина духтару помидорош ҳамаша дохтум ё чӣ мешаванд и гӯшбирона модарҷон кадистай ма наворш кардам меҳмонон омад натонистем дига навор карда духтару тайёр шуданша саломат бошен дӯстони азиз ки бо мо буден то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбонтон